М Продакшн тақдим мекунад. М Продакшн. Безор шидам ай ҳавли рӯира. Мерӯй, мерӯй, бо мехези, барг рехтай. Биё, биё. Ассалом, ҳамсоя. Биё, ҳамсояҷон. Ҳамсояҷон, созин, хубе? Биё, бишин. Кам ҷорумам ҷамону. Ҳамсояҷон, мегӯям, и зиндагӣ ба ми ҳамсоя ҳалола. Оне ки рост мегӯяд. Дина дидам, ки ба занша вай гирифтай. Мошинаи ҷомашӯӣ. Ба худо? Хмо мошин мешӯем, ба дастомо мешӯем, мешӯем, мардакои мо намехаранд. Вообще, мардакои хумо чӣ ба намехаранд? Оли биям, ҳатман пурсидан дар кор. Оли мепурсем шон. Мегӯем, ки чӣ ба намехарӣ? Анам хел, ҳамсояҷон, фаҳмиди яка. Э, бача, боштаге ку бихезене. Биё, марда. Омадум, ба намеомадум. Биши. Майла, ҳамсоя, бира бо давоми киноро пага нақл мекунӣ. Биши. Хай, биё бо пага. Не, бира, бира, ҳо, бира, хонаи худат бира, шуда нақл ки давом шуд. Э, мардак, рӯз мо намети гав занем як. Э, қа ғайбат мекунӣ, шумо кор надоред дига, бира, авлира буру. Ин чие да почаи та? Туфлиҳои та чӣ мешабо? Туфлиҳо ма ҳамаша попшома сагат гирифт, хойд. Сагта бубанда, попшои маро напуши, попшои ҳарҷо равад май. Ҳеҷ гап надорад, дар сари замин хушрӯ буда ки. Пага бира, попшои нав бихармада. Э, ма 10 таи хар мехарам, чияи? Эҳ, ман надидам дар ҳаётам, ки як попши бихаримада. Харидам та. Доим ами очаи бечора мехарамада. Хай, ба чо кадай охи? Очаи ту очаи май ку. Э, бовар ку, ку ҳамин бобокалоно ку рост мегуфтиянд. Оз баъзе вақто мегӯянд, не, дурӯғ мегӯянд, гу некем рост мегуфтиянд. Бобокалоно медонӣ чӣ мегӯянд? Бобокалоно мегӯянд, ки зана бизан, зана бизан, бизан, бизан ва ас кина, агар ҳеҷ чиз кора накард, ба ҳамин кедман бизан, бизан. Барои чӣ бизан? Шава, барое ки бисёр гам мезане. Бира, айдими кору чақам нате. Э, мардак, бес, бес, чӣ хата асабонӣ кадестӣ? Як хабари хуш дорум та. Э, дар кор нест, ҳама ҳами хат хабарои шумо, безорум. Бо кӣ мурдай, бо кира? И дига хабарай охи. Ҳай, ку, бугу, ку, гӯш кунем. Бачамон гавзанак шудай. Во, ҳами бачамон, ҳами Фаррухҷон гавзан шида? Э, ку, биги, биёрша, биги, биги, тез, тез ки, биги, биёрша ку бачаи мара, тез ку. Бовар ка, ҳами дастаи курай, дастаи замина киштмона мизанад, рӯз корша кор мембури охи. Ҳами бугу, биёр кӯдака охи. Ина, ина омад, мардак. Э, биёрше бачаҷона. Ина дидӣ? Гавзан шидая. Хай, ку, бугу, куя ота бугу, ку ота бугу, отаҷон. Ота нагу, оча бугу. Э, чӣ хали? Оташ меҳнат кардага, ота бугу, ота. Очаш меҳнат карда. Э, очаш. Не, е, бояд ота буга иҷа. И биби гуфт, бобо гуфт, мома гуфт, ба фикрам, ҳа, мома гуфти. Хай, момаша. Ман гуфтам, оча бугу охи. Не, хай, ҳеҷ гап надора, пага ота мега, ба оча буга, майла, ва. Пага оча мега, оча мега. Не, не, хай, биги, бааша гармида бисёр гудак азоб натехи там гум шай, назарам ки нафуридести мовузӣ, безорум кадаги, бовар каем, дасти кора. Ола ба, биёем, биёем, ҳамҷан, биёем, биё, биё. Сози хуби, ҳамсоя? Сози хуби, саломати, хубат? Меша, хайр, ҳамсояҷон, ҳамдардино қабул кунем, модаратон гузашта шуд. Май, раҳмат, раҳмат, гап нест. Агар ҳамун хизмат чиз, ҳамсояҷон, ҳой бигиред. Майли, майли, гап нест, раҳмати калон, зинда бош. Ҳамсоя. Майлиш, майлиш, раҳмат, бачаи хуб аст. Чӣ мегӣ, занак? Лабай, мардак. Ҷа, биёр бачаи мара. А, бачаҷони ма хубаю, хокинӣ бурдест ча хан пешай, хокинӣ або та бугу. Не, оча бугу, оча. Эй, беҳолӣ, ҳами аввал ота буга, ба оча буга. Не, аввал оча буга, ба ота буга. Папа. Ву. Ҳар рӯз меброй мерай, ман бечора нигоҳ мекунам ҳамира. И бобо гуфт. Бобо гуфт? Бобо гуфт. Хай, аку бобоҷонша нағз мебинад. Бобоҷон ай ку. Хай майла бира ховуш ку, бира хитам, бира нафоидести ма бовар ку, бира занак, бира айча. Мерам, мерам. Як ғами калон дар тори сар омад, бо ҳами тира мебинем, як ғами дига пеши меои, бовар ку дилим хунук меша ҳами зиндагӣ. Мегум бирам хима да ҳами дайрои кофарниён партону бо ҳами хотири бачам. Бира, бира, бира парто, бира хита парто. Ай. Кия? Май, май, ҳамсоя парагӣ. Биё, биё, биё ҳамсоя. Соҷи хуби ҳамсояҷон. Нав гапҳои ховарӣ нав фаҳмидем, ки падаратон гузашта шуда. Хай, аки бандагия чӣ мегӯӣ хай? Ҳамсояҷон, ҳамдардина қабул кунед. Раҳмат, гап нест. Агар ҳам хизмат шуд, ҳой бугу мебиём. Гап нест, гап нест. Майли ҳамсоя. Раҳмат, гап нест. Майли ҳамсояҷон. Та эҳтиёт ки ҳамсоя. Майли, саломат бошӣ. Ҳамин ҳамсояи ҳалол дорем ҳаминҷа. Бачак хуб хай. Раҳмат. Буре, буре, аҷай, наёи ҷавай, ҷо омадесте шумо, бес ҷода, ҷода пес ямилу, ма худам миём, э. Чӣ ба марда? Чӣ мековай ҳамиҷа, э, бира даму дури хона очат гуфтан мегира. И бачаи ма биби гуфтак, бибиш гузашт, бобо гуфтак, бобош гузашт. Бачаҷон, оча бугу. Не, ота бугу, ота. Не, бачаҷон, ма оча бугу, оча калон кардага, оча, ма нест, ма ҳар рӯз кор мерам. Очаҷон, оча. Отагу. Ина. Отагу те. Э, бачам, вар ку. Доса, доса, оска. Хай, ма дига чӣ бугум? Ма ира қапа гани. Ма васияти ма амирха. Ха, хонара нигоҳ кун, ма рафтум агани, ма тамом аку. А ки ту? Ҳамсоя? О, ма биё. Ҳамҷаи? О, биё, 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 хона биё. Сози ҳамсоя, Сози хуби ҳамсоя? Мешам дравзу. Чо кардӣ? Биём хона ҳамсоя бирем охи. Чӣ гап? Ама ҳамсоя гузашта, ту нафаҳмидӣ? Гузашта? О! Во! М Продакшн тақдим мекунад. М Продакшн. Бачаҷон, бачам, э, бачам. Олабай. Оҷа биё. Ози отайна. Биё, биё ҷа. Олабай ота. Чо кардӣ, хитаранги араш кардӣ, бачаҷон? Та баҳора гуфтем, як сармона бод ҳавои тоза бизан, свеж воздух. Молодец, бишиҷа. Озина ота. Ҳам бона туфли кардӣ, туфли надорам, мактаб намерам гуфта. Ина туфли навд харидам. Яъне туфлиёра, ҳа? Амиёра нақш ки дар ин вақти бепулӣ қарз гирифтаги ман магазини ҳамсоя баязура. Амиёра нақш буш, ҳамин мактаб мерику, попникакҳои мактаба, ступенька мегӯям ба русӣ. Ҳамира қадамура калон калону дута дута пропускать кардара, агар дер медара, фаҳмидисти? Калон калон қадамамонум. О, фаҳмидӣ? Ҳамин дута дута пропускать карда, по табумо лестницада дер медара патикот, фаҳмидӣ? Иншолло, ба ҳам мехоҳам, ки то сентябрро мепӯшимаш. Молодец. Биги, короче, дав, мактаб. Раҳмат, ота. Занак? Лабай, омада. Ина омадам. Бишиҷа. Ҳаму бачи беақл тайку. Ҳаму бача. Чо кадай бачаи мара? Ҳаму бачта динама попши харидум. Гу попши надорум, мактабдан мактаб намерам. Ҳамра попши харидам, гуфтум бачаҷон пул нест. Эҳтиёт карда бупӯшам попшиёра. Гуфтум ступенькои мактаб айку лестница. Ҳамора дитта дитта пропускать кардара агар ҳамин туфли дер медара. И бачаи беақли ту ступенькои мактаб аку сета сета пропускать карда хиштаки эзориш даридай.